السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. برادران عزیز، این کانال یاسین مدیا است و این برنامه نوی ما با نام ده ی بهشتی می باشد. در این برنامه ما با شما اویدی 10 ساحابه که در زنده بودنشون ҷаннат ваъда дода шуда буд мо гап мезанем. ва аввал имрӯз мо дар бораи Абубакри Сиддиқ сухан мекунем. Абубакри Сиддиқ ибни Абу Қуфа разиаллоҳу анҳу ки номи муборакашон Абдуллоҳ ибни Усмон ибни Амр ибни Каъб ибни Саъд ибни Тайми Қурайшии Тамимӣ аст. қабл аз ба пайғамбари мабъус гардидани ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам дӯсти он ҳазрат буд ва дар шумори яке аз нахустин ашхосе маҳбуз мегардад ки дар имон овардан ба расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам пешдастӣ намуда ва рисолати он ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам тасдиқ намудааст ва ба дини поки ислом гаравидааст. то он даме ки расули акрам дар Макка иқомат доштанд, ҳамеша ҳамроҳ мунис ва ёвари он ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам буданд. Абубакри Сиддиқ разиаллоҳу анҳу ҳамроҳӣ ва рафоқати худро ба расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам ҳангоми ҳиҷраташон аз Макка ба Мадина дар ғор низ тарк накард ва худро ҷоннисор ва муниси он ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам намуд. ва расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам тамоми ғазваҳо ширкат намуда иштирокчии бевоситаи ғазваи Бадр, Уҳуд ва Хандақ мебошад. инчунин расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам шаъну манзалати ӯро дар ғазваи Табук баланд бардошта ва парчами ғангиро ба дасти ӯ доданд ва ӯро барои мардуми Наҷд минтақаи Арриёзи кунунӣ амир фиристоданд. дар замони ҳаёти расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам дар соли 9 ҳиҷрӣ бо мардум ҳаҷ намудааст ки он аввалин ҳаҷ дар ислом буд. инчунин пас аз даргузашти ҷонгудози расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам асҳоби гиромияшон ва уммаи мусалмонон ба ӯ лақаби нахустин халифаи расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам халифаи расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаламро гузоштанд. инчунин падарашон Абу Қуфа разиаллоҳу анҳу ислом оварда ва аз расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам ҳадис низ ривоят намуданд. модарашон Уммул Хайр ки исми муборакашон Салмо бинти Сахр ибни Умир аст ва духтари амаки падарашон мебошад. низ мусалмон шуда ва бо ислом овардани ӯ теъдод мусалмонон ба 39 нафар мерасад. хонадони Абубакри Сиддиқ разиаллоҳу анҳуро бароятон муаррифӣ менамоем. писарашон Абдуллоҳ ва духтарашон Асмо зоту натоқайн ки модари ҳарду Қутайла бинти Абдулуззо мебошад. писарашон Абдураҳмон ва духтарашон Уммулмуъминин Оиша разиаллоҳу анҳа ки модари онҳо Умми Румона бинти Умир мебошад. инчунин писарашон Муҳаммад ки модари ӯ Асмо бинти Умайс буда ва духтари дигарашон Умми Кулсум ки модарашон Ҳабиба бинти Хориҷа мебошад. ба мо маълум гардид ки Абубакри Сиддиқ разиаллоҳу анҳу аз 4 ҳамсар, 3 писар ва 3 духтар доштанд. инчунин Абубакри Сиддиқ разиаллоҳу анҳуро атиқ озодшуда низ мегуфтанд. боре Оишаи Сиддиқа разиаллоҳу анҳаро пурсиданд ки барои чӣ он ҳазратро чунин ном мебурданд. Оиша разиаллоҳу анҳа гуфтанд: расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам ба Абубакр нигаристанд ва чунин гуфтанд: ин озоднамудаи худо аст аз оташ ва агар ки хоҳед боз дигар саҳобаҳоро бишунавед, пас ба канали мо подписатсия кунед ва иншоаллоҳ мо видеороликҳои навро бароятон пешкаш мекунем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.